Салом, як хабар. Зарари заминларзаи рӯзи 13 апрели соли равон дар ноҳияҳои Рашт ва Тоҷикобод 17,7 миллион сомонӣ ҳисоб шудааст. Зарар дар ноҳияи Рашт 9,2 миллион сомонӣ ва дар ноҳияи Тоҷикобод 7,7 миллион сомониро ташкил додааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда мегӯяд, дар ин офати табиӣ 1331 оила ё 5639 нафар зарар дидааст. Дар ду ноҳия 67 хонаи истиқомати пурра ва 280 манзили зист қисман вайрон шуда, ба 321 хонаи дигар зарари сабук расидааст. Инчунин 146 бинои ёрирасон аз қабили мактабу бунгоҳҳои тиббӣ, хатти интиқоли барқ, роҳ ва низоми обтаъминкунӣ зарар дида, 57 сарчорво талаф ёфтааст. Тарофаи Супер Ултра аз Мобайл бо 60 гигабайт интернет, 600 дақиқа дар дохили шабака, 300 гигабайт интернети шабона ва инчунин имкони интихоби якбора 3 суперқувва. Интернету тамоси бештар, пайваст шав ва аз алоқаи баландсифат баҳра бар. Хабарҳои бештар дар Телеграм канали Азия Плюс.